Ассалому алейкум, бародаро, Апаву Хохарони азиз, бисёр занг мезадем нашоти кор. Ина бародаро, иминои Апаву Хохарони азиз, шумода корай. Там Апаву да Хохаро да модаро да дар бургеркин корай шабона. Нашот документ дар кор нест ҳозира шуда. Каждый 15 рӯз, мақсад ҳар 15 рӯз баъд одек мегирен. Ягон чиз ягон агар ки масалан касе намефаҳма ягон чи нафаҳмоша инами номеро фақат илтимос мақсад занг бизанем мақсад чӣ мегӯям ватсапда нависен ҳатман ба шумо ҷавоб метиҳем. Нашуд мақсад касе ки ҷуда қариб бошад дар он қарибии худаш мепартем бургеркинги мақсад пастарас нагна ки дар ҷои қарибиёи худтон аму кор бишавад. Апаву ҳама каса марҳамат документ доштем бе документам дошта бошӣ занг биза мақсад мебинем ша ҳаллаш мекунем не переживай нашоти документаш авансам метавонтон нашоти шаф ягон майда фикр накунен ҳаракат накунен мақсад бепул бошӣ агар бо пулат метам 3-4 рӯз кор мекунӣ авансат метам мекунам. хулоса гап каси бекори ранги мо дар кунҷи хона хобӣ марҳамат бародаро дар ин номеро мақсад муроҷиат кунен ҳатман ба шумо кор меёбем. мақсад ҳама не толка масъала чанд кор фақат шумо занг бизанед мо мақсад шумо кор пешниҳод кардан. худованд ҳаматон нигоҳбон бошад. салому алейкум.